Амада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Есим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Пеша видеоро сар кардан мехоҳам дар бораи як чӣ бугум оз наводам зад ки дар намедонам чанд видеои пешина буд. Дар комментария нависондан ки охир ту ҳофиз набоши амира бигияй пешат. Бародарое ки касе намедона звук через ҳамин омадест оз шумо шунавидесин. Навоз звук через яй. Ай навози боша звук прямо ай камера. Кадомш созад так што мо барои шумо ҳаракат мекунем ки звук дар гӯши шумо хубтар барасад. Ва бардори канал дар шумо тавсия метам касе ки дӯст дори мусиқияй марҳамат бардоро бидроем подписатсия кунен. Ва хотиррасон кунам ки дар ин канал озмун рафтестай ва баъди озмун бо дигар озмун ташкил мекунанд. Ин барнома барои реперо мебошад. Се нафар ғолибиятро маълум мекунем. Якум ҷо 7,500 рубл, дуюм ҷо 1000 рубл, сеюм ҷо 500 рубл. Ссилкаи канал дар описания ва дар подсказкаи видео ҳастай. Ҳатман бидроен, обуна шин. Бардори имрӯз гап мезанем дар бораи вируси хитоӣ, не ки в основном хабар кам мешава, мисол информативни кам мешава, ну ҳамин информативни, но яъне ки чизое ки официалан мисол дар хабарҳо шумо ора кам мебинед. Яъне видеоҳое ки фикр мекунем мегӯ, блин чӣ кадес яъни одамо. Ну иам оиди вирусай. Ва касе ки мехоҳад дар бурди ҷанговар бозингаро кор кунад, барои кор кардан шумо метавонед ба ссилкаи дар комментария закри пишта регистрация кунед. Ва дар ҳамун комментария бо промокодам ҳастай ки шумо метавонед ба ёрии ӯ то 6,500 рубла дар вақти якум депозит бонус ба даст биёред. Ва бардоро пеша ин видеоро тамошо кардан мехоҳам камтарак маълумот дар бораи ин бутам, яъне ки чӣ гуна вирусай. Ҳама медонад дар бораи аллакай ва гуфтанаш муҳим нестай. Ва як чигаша мехоҳам хотиррасон кунам ки бале рӯз то рӯз тасдиқ шудесай ки ин намуд вирус бештар одамои ай 50 сола болода хатараш сахтаракай ва одамое ки иммунитетшон сустай. Одамое ки мисол ай сини сол поёнан, тандурустан ва одамое ки спорт заниматсия мекунанд, ӯ дар мақсад зури вирус қинтар мераса, яъне ки гем зидди вирус бранжле доранд. Так што бародаро спорт заниматсия кунед. Одамое ки ай сини соли 80 боло мебаранд 15% ва одамое то 60 3,5% одам мурдагӣ ва то 39 0,2%. Ва як маълумоти интересни дигаш ки бештар мардум мебаранд чем зано, яъне ки проценти зано мурдагӣ 2,8% ай, ай мардо боша 1,7%. Ва бештар одамое мебаранд ки касали дил доранд ва 10% одамои мемурдагӣ касали дил доранд ва 7,3% дигаш диабет ва 6,3% дига одамо яъне ки хронически шишошон касалай. Ну намедонам бардора хайхтон биген нисбати ягон гап, ма без комментария, ма фақат шумо да мефаҳмонам ки чие. Дар ин видео бардора шумо мебинед марда дастҳои сунъӣ қатӣ ки бо ҳаму даст қатӣ одамо салом мекуна, бини шамхорид ба остини ҳаму дасти сунъӣ мехора ё ки ахса зад маҳкам мекуна ва случи чиво прямо дар бараш обай ва дастоша дар ҳамун мешува. Зурку пешравӣ. Албатта дар Европа ҳама стадионора яъне ки бозиёро бе мухлис гузарондестанд, а дар Россия боша бозиё давом ёфтестай бо тамошобин. Ва ҳамин хел дар яке аз бозиҳои футболие ки дар Питер мегзарад, ҳама тамошобино хурсанд тамошо кардесиянд ва яке бора хорум қарсак задесиянд мо ҳама мебарем. Чӣ гапай сари автомата ман намедонам бардоро. Барои зидди ин вирус бардоро италиянсо дар кофера дар меҳмоношон ба ёрдами лапотка, намедонам лапоткаи барфшӯвӣ ба фикрам додестиянд то ки ну контакт наздик нашавад, то ки вирус нагзара вода. Кафе италиано лапатино. Ва ин мард боша бародаро ай ҳама дар роҳи зури зур шаёфтаг, яъне ки лишни пространство дора ки мисол бояд ки одам дар наздик набошӣ. Ва ин одам инам хел хилишта чӣ метавонем ира бигем? Фартук ё ки чӣ? Вообще ам хел гирдиштам хел чӣ месоза ки наздик нашинмада ҳамин қадар аст, яъни против вирус. Шумо против вирус чӣ пешниҳод дорем бародаро дар комментария нависед. Ва бародаро чӣ хеле ки шумо медонем ба сабаби ин намуди вирус бисёр ҷоҳои общественниро маҳкам кардан барои безопасности одамо. Ва дар Питер боша одамо ҷамъ шудан дар церкв ва ҳамун чиз яъне ки мош Иона Крестител, яъне ҳамун чизое ки дар дуруни церкв ҳастай ҳамура бусидестиянд. Ва мегӯянд ки мо службара админид намекунем, ҳатто агар ки ин ҳолат аз контролам бирояд. Шумо чӣ мегӯем бардоро дар ин бора? Чӣ хеле шава нашава церкв рафтан ё хубай ё ин ки не?
раз карантина нараванд. Фикр ақидатно дар комментария бинависед. Дар вақти карантин бародаро италиянсо зиқ намешаванд, яъне ки дар ҳами ҷамърои хичона меёванд ки чӣ хел хичона вақти хичона хушк кунанд. Яъне ки ҳамакаса балконо мебуроянд ва ба музикали инструментҳо менавозанд, бай мехонанд, яъне ки хирсандӣ мекунанд ва ҳамаеро дар интернет паҳн мекунанд. Севилья, Испания. Бале бародаро мақсад одамое ки спорт заниматсия мекунанд ода камтар зуруш мераса, яъне ки қинай бароса кардан вирус қатъи хел одам вақте ки карантин аст спортзалам рафта намешава ва албатта ки тренерам наметавона барова дар спортзал дарс бида ё ки худаш тамрин куна. Дар инҷа тренер мебуроя ба кришаи дом дар амуҷа заниматсия мекуна. Вақте ки ҳамсоё мебинанд ура ҳамашон мебуроянд балкон ё ин ки айдан трезошон баробари тренер общий коллективна бесплатно фитнес заниматсия мекунанд. Ба бародаро касе ки айбани подписчикои ма касе ки профессионална спортсмен дар комментария бинависед, а касе ки профессионал не просто барои саломатии худаш просто дар хона заниматсия мекуна, шумо ҳам бинависед. Бародаро натиҷаи карантин дар Италия дар шаҳри Медона дар Турма бунт овард баъде ки манъ кардан пеши туремчико омадани хештаборои увора ва албатта ки и бунт бемарг нашуд ва тақрибан 60 одам барои гирехтан ҳаракат мекунанд ки Турмара бисӯзонанд ва баъди чӣ мешава? Албатта ки зданира забт мекунанд, мегиранд бо ҳамроҳи лазарет ва дар уҷа як чанд намуд маводои чизое ки одамо принимат мекунанд, не ки запрещёния, ҳама хел чизо меёбанд. Ҳозир бо номша бигирем видеоро маҳкам накунанд, ҳамин хотир шумо фаҳмидед ки чӣ хел чизое ки одамда принимат карданаш запрещено. Ва як чанд одам мембра не дар ҳолати бунт, не дар ҳолати ки увора мезананд, не ё ки ай вирус, не дар натиҷаи передозировка. Не ки агар ки хел глубоко фикр кунем сабабша передозировка не, сабабша мешава вирус бигем сабаби ҳамеро, барои ки изначално ҳама кор ба хотири вирус шид ку бунтшам мисол ба хотири вирус намондан пешон бия ва бунтават кардан ба инем хел последствия оварда расон. Баре бародаро дар бисёр ҷо карантин он карда инсан ва ҳамара меган ки организатсияи тандурустии ҷаҳонӣ ки ҷои серодам нарен, мисол кам тоқа бигарден, барои чӣ ки мисол ҷое ки одам бисёре и ба роҳҳои нафасӣ мегзара ҳамин вирус ва ошин ҷои серодам нарен. Ва дар Венеция бародаро крестовый поход мерава, яъне ки чия ҳозир шумо дар видео дидестен ба чӣ хотир? Против вирус типа мисол одамо митинг мекунанд зидди ягон одаме ки одам маъқул нестай, мумкин е бигем ки ну ба забони оддӣ када митинг кесиам против вирус. Чӣ фикр дорем бародаро оиди ҳамин кор? Оё мешавам хел против ӯ рафта ё ин ки метавона ҳамин рафтори ё против вирус ягон кор куна ё ки пешгирии заражонӣ шава ё ин ки ҳамаи кора ё наоборот кардастанд? Дар комментария бинависед. Интересно. Бале бародаро вақте ки ҳама ҷо карантин шид, ҳама границаҳо маҳкам шид, и ба чӣ овард? Доллари мо нефтови доллара мақсад. Доллар қимат шид, бисёр курсо хам бид. Айс вирус, айс маҳкам, я одам бад мешава ҳамин кор. Фаҳме дорад ба яке аз электронни магазиное ки дар Красноярска ва ӯ чӣ кор мекуна? Марҳамат тамошо кунед. Ман медонам ака бародаро рафтори чӣ беҳбудӣ меёра? Ну ман намедонам, ман сариуда нестам, ман намедонам мақсад ки дар уҷа чӣ гапа флишкартша мекандан медодан, возможно ки мехондем медидем. Дар метрои Брюссел як бача маскаша снимат мекуна, чиликоша мелеза ва дар турба мешака. Меган ку бародаро вақте ки як каса ёрдам дода наметони зарар нарасон, ҳамешам басанда. Скорее всего и бача уже гирифтори бемории шидагиай. Яъне ки шумо тасаввур кунед чӣ хел одам метавона бад боша ки уже медона ку мембра чтобы ягон кори хуб кунам дар ҳамин дунё пеш ай рафтанам баъд мисол барам не расмо мурдесам дигарон бумбуранд. Шумо бор тасаввур кунед чӣ гуна одам метавона хел рафтор кунад. Шумо фикротна дар комментария оидӣ бинависед ва оидии власто чӣ кор мекунанд. Албатта ӯро баъди видеора дидан меқапанд, тамоми поиза манъ мекунанд, айрейс мегирану дезинфексия роҳӣ мекунанд. Бале бародаро мумкин е ки дар баъзе видео шумо хандида бошед, баъзе видео дар шумо зиқ шида бошед, не ки чӣ хеле боша набоша бародаро угроза ҳастай, угрозаи ҷаҳония. Ба ҳамин хотир бародаро ман дар ҳар як видео мегӯм гигиенаи шахсии худтона риоя кунед, ҷойҳои серодам кам бирен, эҳтиёт бошед, бепарвогӣ накунед. Агар ки мисол кортон зарур ғалтидагӣ бошад ҷойҳои серодамда маска қатъи биред. Ва баъди ҳар як аз берун омадан дар хона дар омадантон пеш аз ҳамроҳи оилатон қатъи суҳбат кардан, гап зан ки ягон гӯдака хабидан ҳаракат кунед, дастуна ба собун бушӯед. Ҳама дар паноҳи худо бародаро. Ҳама дар хайр то видеоҳои оянда.